салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва Боғ. ман ҳозир дар бораи пайванде ки ман ҳамин сол иҷро кардам, пайванди акай Рустама гелосошро аз деҳаи Тудаи шаҳри Ҳисор оварда дар ҳамин олучаҳои ғавс пайванд кардагӣ будам. Баҳор пайвандро нишон дода будам. Пайванд таги пӯст буд. Мана имсол айни ҳол пайванд аллакай калон шудагиаст. Як мартиба говҳои ҳамсоя инҷа халадро омада хӯрдан. хай гап мезанем ҳамсояро, мегӯем ки пайванди мо хӯрд, мега говҳои мо пайванди шумо намехӯрад. говҳои чӣ мехӯрад намедонам, бало ба пасаш. хулоси гап пайвандҳо нашонамояш нағз аст. мо хеле шох кашидем унҷа. худо хоҳад ин пайвандҳо ба ман модарӣ мешаванд. гелосҳои калон чормағз боре ҳаст ки дар худи боғ акай Рустам аз 22 то 27 сум килоашро фурӯхтагӣ буд. худо хоҳад аз ин гелос ман имсол баъд аз 20 рӯз пайванд мекунам. тахминан 1000-2000 дона пайванд мекунам. кадом ман печаки заказ карда бошад, заказ кунад, чунки баъди ман фурӯхтам нархашро 50 сомон ки мондам. агар ки ҳозир заказ кунад 1 сол пас гирад, мумкин ягон сум арзонтар кунем, агар ҳозир пулаш шуд. ана ин пайвандҳои мо аст. ана бо як ки дигараш инам пайванд аст. ина бинед чӣ қадр ғафси хушрӯ шудааст. афсус инҷа гов хӯрд, лекин аллакай гулхона кардагиаст. соли оянда худо медонад ва ман гелос нишон медиҳад. яктан имта аз дарони инам фурӯхта метавонем, аз дохили инам фурӯхта метавонем. як агора дар бораи касали гелос гап занам. бисёр одамо гелос дорану баъд аз он ки гелосро чинда фурӯхтан ё чинда хӯрдан, дигар гелоси бечора дарахтро фаромӯш мекунанд. ман гирифтам. гелос ба ман хел касали манелиоз мешавад, какамикоз мешавад, дигар касалиҳои занбурӯғӣ мешавад. грибкови заболевание мегӯянд. мана бинед, мана баргашро бинед. ин бечора акнун ин барге ки ин хел касал шуд, ин аллакай офтобро намегирад, ғизоро ба кунда наметиҳад, чунки худаш касал аст. бояд барги гелос тамоми сол ана ин хел тоза бошад. барои ин чӣ кор кардан дар кор? барои ин ҳоли гелос дар вақти хоб буданаш мояи бордоси қати шудан дар кор, хорус ё скор қати шудан дар кор, пеш аз шукуфтани гулҳояш, кушода шудани гулу муғҷаҳояш скор қати шудан дар кор. баъд аз он ки гулаш на 70% мефурӯяд, аллакай боз скор ё дигар дору қати шудан дар кор. баъд аз ки ғурра мешавад, боз шустан дар кор бо заҳрхимикат. ва баъд аз он ки пухту чиндем, бо аз моҳи июну июли август бо ҳари моҳи як маротибагӣ бояд шумо ҳатман топа, скор, импак ва тамом дилхоҳ дорӯе ки ба муқобили ҳамин касалҳои какамикозу дигар касалӣ гуфтам ку, ба муқобили ҳамин касалиҳои занбурӯғӣ аст, задан дар кор то ин ана ҳамин хел нашавад. агар гелоси шумо зимистон анам хел барг дошта бошаду тирамо баргаш хазон шавад, анам хел барги хушрӯй, соли оянда шумо гелоси беҳтарин мегиред, чунки гелоси шумо аз офтоб ғизо гирифта, аз замин ғизо гирифта барои соли оянда нағз тайёрӣ мебинад. лекин агар гелоси шумо тирамо бо ана ҳамин барг рафт, соли оянда аз гелос ягон чӣ интизор нашавед. шумо бечораро куштед, нигоҳубин накардед, табобат накардед ва гелосро куштед. ин буд як навор дар бораи пайвандҳои гелос ки манам дароз бисёр аст. мана як дигараша инҷа нишон диҳам. мана инашам мана акун дасти ман ҳамаша намерасад, аз они манам касал шудагӣ. мана бинед, нагӯяд ки худаш гап мезанаду боғдорӣ наметонад. не метонему, ҳай даст намерасад. даст инқадар пулам нест, инқадар доруам нест, инқадар коригарам нест. як коригар 350 сомон те дар як рӯз мегӯяд, хӯрок те мегӯяд. наметонед пули ки наёфтед, лекин ҳаракат кунед, худатон қувваи кори худатон қатӣ кунед. мана касал дидед. ана барги тозаро нишон метиҳам. ана барги тоза дидед. барги ин хел бошад, ин хел набошад. ана баргҳои тоза. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. гелосҳоятонро нағз нигоҳубин кунед то ин ки гелосҳои шумо ба шумо меваҳои беҳтарин диҳад. навори ман маъқул шудагӣ бошад, як лайк монед, бисёр кор накунед, лайк монед, гузаред. дар паноҳи худо бошед.